ассалому алайкум дӯстони азизу арҷуманд, рӯзу рӯзгори шумо ба хайру шодӣ бошад. ин лаҳзаҳо бо ҳам пирожни лакумка тайёр мекунем. албатта ба мо чӣ лозимай? 1 стакан шакар, 2 стакан орд, 5 дона тухм, 100 мм равғани растанӣ, 1 қошуқча сода, ним пачка разрихи тел. албатта крем бошад. ман кремҳои магазинро истифода бурдам. камтар ки доштам, ҳамона хостам ки ҳайф нашавад, истифода бурдам. шумо ҳам метавонед дилхоҳ кремро истифода баред. хуб, умедворам то охири навор бо мо ҳастед.
дӯстони азиз, хеле балаззат омадааст. ҳарчанд ки намондам ки камтар кремша ҷапида гирад, ба ҳар ҳол ҳамин хела мулоим бидай. ба ҳамаи шумо тавсия метем дӯстони азиз.